Тоҷикистон, мазҳари ман, сарзамини камзамин, ту саросар кӯҳсорӣ, ту саросар сангзорӣ. Чунки фарзандони ту дар роҳи таърихи дароз ҳар куҷо рафтанд, мушти хок бо худ бурданд. Чунки фарзандони ту дар ҷустуҷӯи бахти худ дар биёбонҳои тафсон дур аз ту мурданд. Ҳар куҷо рафтанд маҳҷуру ғариб, ҷуфти онҳо аз фироқат нолаву андӯҳ шуд. Ҷумла дар кӯи ғарибӣ хок гаштанд, э дареғ, орзуҳошон дар ин ҷо санг басту кӯҳ шуд. Ҳар куҷо рафтанд онон, ё ба Макка ё Мадина, ё ба ғурбат, ё тиҷорат, ё гуреза аз ҳама тазвиру кина, мушти хокатро ба киса ёдгорӣ бурданд, то агар рӯзе бимиранд аз қазо дар ғарибӣ бекасу беошно, хоки ту бошад нишони охирин. Тоҷикистон, сарзамини камзамин, хоки ту инсон парешон гаштааст, бо ҳама хоки ҷаҳон ин гуна ҳамсон гаштааст. Хоки ту бо сари пуршӯри Деваштич то Бағдод рафт. Он саре аз тан ҷудо, аз ту ҷудо, аз дод бо бедод рафт. Хоки ту бо сари Рахшона то Юнон расид, бо ҳазорон нолаву афғон расид. Монд дар Табриз бо нашъи камол, бо замин омехт то шуд безавол. Хоки Ҳиндустон зи Бедил дил гирифт, нашъи ӯ то ҷовидон манзил гирифт. Бурд Сино то Ҳамадон хоки ту, монд он ҷо мушти хоки поки ту. Он қадар тоҷик ҷуста булаҷаб хонаи иллаҳ ба саҳрои араб, мурдаву хоки туро бо худ бибурд, колбадро то бадон саҳро супурд. Хоки ту ин гуна кам шуд кишварам, вин қадар аз ашк нам шуд кишварам. Ҳар қадар ки хоки ту барбод шуд, хоки дигар он қадар обод шуд. Ин чӣ густохист, маро маъзур дор, хоки ту кам шуд магар? Хоки ту кам шуд ба миқдору фарохтар бо арзу тӯл шуд. Гарчи номат ҳамчун мулки кӯҳсорон дар ҷаҳон машҳур шуд, лек боке нест баҳри он сангат зиёду кӯҳҳот, то бисозӣ пайкара бар ёдгори он ҳама мардони пурҳасрат, ки хокатро парешон карданд, баҳри он мардони пурҳасрат, ки номатро ба олам Тоҷикистон карданд. Пайкара чандон тарошӣ месазад баҳри он мардон, ки хокатро кунун зар карданд, қуллаҳоятро барои арзи дӯстӣ ин замон озод минбар карданд. Дар миёни кӯҳсорон сахтҷонам зоданд, дар раҳи кӯҳсор баҳри имтиҳонам зодаанд. Волидайни бенишонам чун нишонам зодаанд, дар диёри камзамине бекаронам зодаанд. Гарчи мегуфтанд, аз қисмат бувад фардои ман, гарчи мегуфтанд, серӯзӣ бувад дунёи ман, гарчи дар гаҳвора мебастанд дасту пои ман, дар замин баҳри талоши осмонам зодаанд. Гарчи дар базми бузургон кӯдаки гаҳвораям, бо ҳама камзарфии худ ҷузви ин сайёраям. Шоирам ё ошиқам, майхора ё ғамхораам, ҳар ки бошам, ба қасди душманонам зодаанд. Дар миёни кӯҳсорон кӯҳсонам зодаанд, бо ғурури қуллаҳо ҳамошиёнам зодаанд. Дар канори чашмаи баҳри дамонам зодаанд, дар деҳи хурде барои 100 ҷаҳонам зодаанд. Ҷон ба қурбони ту, эй меҳани хунин кафанам, буди байтушшарафам, гаштаи байтулҳазанам. Душманат чор тараф аҷнабию хонагианд, тани танҳо ба чӣ нерӯ сафи аъдо шиканам? Дӯст душман насақу Душмани ту дӯст намост. Рост гӯям бипаронанд зи чашму даҳанам. Тоҷик андар ватани хеш чаро муттаҳам аст? Ё хато рафта ба тоҷик таваллуд шуданам? Ҳама халқони дигар анҷуман оростаанд. Дар Самарқанд нашуд сохта ним анҷуманам. Гуфт Алломаи Иқбол ки бархез зи хоб, буздиле гуфт фулонист мухотаб, на манам. Он яке дар хуми тилло сари худ кард фурӯ, дигаре гуфт биё маҳваши симин заққанам. Он яке гуфт ғами гову бузу бузғола, дигаре гуфт ғами хонаву фарзанду занам. Домани кӯҳ гирифтему думи маркаби хеш, рафт аз даст ҳама домани дашту даманам. Ай Хуросон, ту бигӯ соати Эронвиҷ кӯ? Ман аз ин фоҷиа чун шиква ба Яздон накунам. Кӯ дигар шаъшаъаи донишу фарҳанги бузург, кӯ дигар карру фару наъраи ғулғулфиканам. Рӯзу шаб аз ғами ту гирякунон месӯзам, ту ба хун ғарқаю ман ғарқи малолу миҳанам. Гирияи ман на аз он аст, ки даргоҳам сӯхт, ҳам на зон аст, ки шуд сӯхта боғу чаманам. Гирияи ман на аз он аст, ки бечора шудаам, ҳам на зон аст, ки фарсуда бувад пираҳанам. Гирям аз он, ки туро ҳукм ба куштан карданд, эй ту ҳам появу ҳам мояи инсон буданам. Гирям аз он, ки зи бунмояи ин қисмати талх ман сухан гӯям агар, нест касе ҳамсуханам. Гирям аз он, ки ба жарфои чунин фоҷиаӣ нашавад хира кас аз ҳам насабу ҳамватанам. Гирям аз он, ки дусе бетарафе бешарафе ба сарам санг биборанд, ки ман дам назанам. Гирям аз он, ки ту танҳоеву ман танҳотар. Ватанам, о ватанам, о ватанам, о ватанам. Зодгоҳи Рустаму шоҳони сосонӣ якест. Шафқати Шаҳномаву фарҳанги эронӣ якест. Арзиши хоки Бухорову Самарқанди азиз назди мо бо гавҳару лаъли бадахшонӣ якест. Мо агар чун шохаҳо дурем аз ҳам, айб нест. Решаи кӯлобию балхию теҳронӣ якест. Аз дирафши ковиён овози дигар мерасад, бозувони коваву шамшери сомонӣ якест. Чист фарқи шеъри Ҳофиз бо суруди Мавлавӣ? Мактаби ҳинди, ироқию хуросонӣ якест. Фарқи шеъри Бедилу Иқболу Соиб дар куҷост? Рӯдакию ҳазрати Ҷомию Хоқонӣ якест. Марзҳо дигар асоси дурии мо нестанд. Эй бародар, асли моро нек медонӣ якест. Тоҷикӣ ё порсӣ ё хешпиндори дарӣ, ин забони порсиро ҳарчи мехонӣ якест. Ҳарчи ӯ аз моли дунё дошт, дод, хиттаи Балху Бухоро дошт, дод, суннати волою дивон дошт, дод, тахти Сомон дошт, дод. Душмани донишгадояш дониши Сино гирифт, душмани бисуннаташ дивони Мавлоно гирифт, душмани санъатфурӯшаш санъати Беҳзод бурд, душмани бехонааш дар хонаи ӯ ҷо гирифт. Дод ӯ аз даст гурзи Рустаму Суҳробро, барбарони нотавонеро тавоно кард ӯ, номи худро ҳамчу гӯри Рӯдакӣ аз ёд бурд, қотилони хешро машҳури дунё кард ӯ. Қомати кӯтоҳи Манғит аз канори қалъаи аҳли Хуросон шуд баланд. Пастии саҳрои Қипчоқ аз баландии Бадахшон шуд баланд. Халқи тоҷик, халқи армон, об дар чашм чун ятимон, дар лабаш хашм чун асирон. Аз ватан то бар кафан ҳар буду нобуде ки буд, бар ватанталабу кафанталабандаҳо бахшиду дод. Душмани дарвеши худро шоҳу доро карду худ дарвеш шуд. Дар миёни тангчашмоне ки дар чашмонашон солҳои тангиро медид ӯ, гаҳ дар оташ, гаҳ дар об, худ ба худ бо сӯхтанҳои манори суғдиёнаш сӯхт сӯхт. Бо харобободӣ девору дари Афросиёбаш шуд хароб. Лек лафзи модариаш ҳамчун номи модараш дар забону дар даҳонаш монд монд. Ҳар сухан чун шири модар сахт шуд, дар устухонаш монд монд. Худ ба худ дар гӯшаи хоки диёр аз ҷудоӣ, аз ғарибӣ ӯ гиристу гирьяҳо бар обшорон ёд дод. Лафзи кӯҳистонӣ бар боду борон ёд дод. Обҳоро Рӯдакӣ хон кард ӯ, бодҳоро Анварӣ хон кард ӯ. Рӯзи ноободиаш тоҷик забон обод кард, дар забони давлатӣ бедавлатӣ бунёд кард. Давлате аз ҳарфи вазнин, давлате аз шеъри рангин, аз чунон шеъре ки ҳар як мисрааш чӯяе аз хоки сарбозони ӯст, порае аз нури зардуштони ӯст. Гӯё чун сайди маҷрӯҳ ӯ ҷароҳатҳои худро гаштаву баргашта лесид, бо забони худ даво кард. Дар сарояш тоҷик аз бахти нагун, гарчи бо габру мусалмон ҳамсаро буд, ҳам расулу ҳам худо буд, дар забон аммо ҷудо буд. Аз сари сад минбар афтодаанд нозирҳои ӯ, то наафтад аз забони хештан. Дар сари сад дор ҷон додаанд шоирҳои ӯ, то наафтад бар замин қадри сухан. Дар ҳаду сарҳадшиносии ҷаҳон сарҳади тоҷик забони тоҷик аст. То забон дорад ватандор аст ӯ, то забон дорад бисёр аст ӯ. Бок не гардоварӣ гум кардааст ё умеди сарварӣ гум кардааст. Заҳр бодо шири модар бар касе, кӯ забони модарӣ гум кардааст. Шишаи мо санги хоро бишканад, хомии мо пухтаҳоро бишканад. Ончунон санги миҷозу муҳкамем, кӯзаи мо санги дарё бишканад. Он қадар соғар шикастем аз алам, то тилисми як муаммо бишканад. Сад дилу сад дасту по бишкастаем, то ки садди роҳи фардо бишканад. Мо аз он майдонғарибон нестем, ки дили мо бетақозо бишканад. Гардани гардуни гардон бишканем, пеш аз он ки гардани мо бишканад. Субҳе ба тоҷи бесари миллат гиристам, шоме ба марги мазҳари миллат гиристам. Як порагишро ҳаме кардам орзу дареғ, бар пора пора пайкари миллат гиристам. Чун на саре на сарваре буд ин саройро, ман бар ҷанозаи сари миллат гиристам. Зангидиро зи гардани астар чӣ нағмаест, бар занг хӯрда афсари миллат гиристам. Хуни бародаре ба бародар раво шудааст, бар мадфани бародари миллат гиристам. Аз бас талофие ба талафҳо надоштам, ҳар лаҳза дар баробари миллат гиристам. Гаҳвораҳо тиҳӣ шуданд аз тифлу гирьяҳош, бар фахри ҳар музаффари миллат гиристам. Фарзандҳош беҳадаф мурданду бемазор, ман бар мазори модари миллат гиристам. Чӣ хабар, чӣ ҷангу даъво? Ту напурсу ман нагӯям, кӣ шикаст муҳраи мо? Ту напурсу ман нагӯям, кӣ бурид решаи мо? Кӣ бисӯхт бешаи мо? Кӣ рабуд ганҷи моро? Ту напурсу Ман нагӯям. Ки чӣ кард бо Самарқанд, ки чунин нагунаш афканд? Ки чӣ кард бо Бухоро, ту напурсу ман нагӯям. Зи ҳазорсола таърих, на ҳазорсола таърих, э ту напурс, ҷони бобо, ту напурсу ман нагӯям. Ки маро чунин пароканд, ки туро ба хун биёганд? Зи худост ё худи мо, ту напурсу ман нагӯям. Хабаре зи асли худ нӣ, сафаре ба васли худ нӣ, ману ту ҳаем оё, ту напурсу ман нагӯям. На куруш, на хуруше, на ситез, на тамизе, чӣ нишон зи бахши фардо, ту напурсу ман нагӯям. Ҳама рафта кӯ ба кӯи, нашавем рӯбарӯи, кӣ гирифт мулки доро, ту напурсу ман нагӯям. Раҳи куфру дин чӣ ҷӯӣ, ту зи нафси ину он гӯй, кӣ бувад Калашниково, ту напурсу ман нагӯям. Ту гулӯи чашма бастӣ, худи ту зи ман бипурсӣ, ки чаро хушид дарё, ту напурсу ман нагӯям. Ту ба маснаде расидӣ, на ба мақсаде расидӣ, чӣ шунидӣ аз раоё, ту напурсу ман нагӯям. Нарасида бар худ имон, нарасем бар худомон, чӣ касем дар ду дунё, э ту напурсу ман нагӯям. Э бародар, ману ту ҳамватанем, булбули шохи гули як чаманем, зодаи домани як водии кӯҳ, руди ҷорӣ сӯи дашту даманем. Роҳи мо дар раҳи дил дарди дил аст, ҳам дилу ҳам қаламу ҳам суханем. Пас биё баҳри ҳам аз кину ҳасад, доми буҳтону хусумат натанем. Дар замоне ки ба маҳ бояд рафт, байни ҳамдигарамон чаҳ накунем. Моли мо то нарабоянд зи мо, пеши гургон саги худ наҳ назанем. Кур созем табаҳкоронро, муҳраи гардани аъдо шиканем. Сар бикӯбем кафандуздонро, то замоне ки бурун аз кафанем.